салом алайкум дӯстони азиз, пасбишнони канали Гол ТЖ ва мухлисони ашадии варзиш. Дӯстон, ҳастем дар барномаи як рӯз бо чемпион. Дар меҳмонии Каримзода Муҳаммад Раҳим ҳастем, ки мураббии гӯштини тарзи озод, яъне Бойни Барба. Якам чемпион дар намуди гӯштини худаш. Салом алайкум ака. Миннатдорем ака, ки қабул кардем моро ба эҳтиром. Дӯстон, бисёри шумо савол медодем, дар Тоҷикистони мо ҳамин гуна варзишҳо ҳастанд, марҳамат кутон бинем. ва якчанд саволҳо акаи Муҳаммад Раҳим метем. Акаи Муҳаммад Раҳим, шумо муддати чанд сол аст ки дар ин намуди варзиш ҳастед ва барои чӣ ин намуди варзиш шумо интихоб кардед? мо аз хурдӣ ба гӯштин завқ доштем. Ман аввалан аз кӯдакиҳои наврасим ба намуди гӯштини миллӣ, ин намуди худи миллии худ мо мебошад. мо гӯштин мегирифтем дар мусобиқаҳои наврӯзӣ байни ҳамун деҳҳо дар гӯштин мегирифтем. Баъдан омадем баъди хатми мактаб ба донишкадаи тарбияти ҷисмонӣ дохил шудем. Дар он ҷо ман факултети варзиш ихтисоси намудҳои гӯштин интихоб кардам. Дар он ҷо ман аз рӯи 5 намуди гӯштин машқ тамрин мекардем. Дар байни 5 намуди гӯштине ки имрӯз дар Тоҷикистони мо машҳур ҳастанд, гӯштин мегиранд паҳлавоно. мо аз 5 намуд гӯштини тарзи озодро мақбул кардам ва машқ кардам. 9 сол мешавад ки ман дар ин намуди гӯштини тарзи озод кор ва фаъолият мекунам. худи 6 сол мешавад ки мо дар намуди гӯштини тарзи озод тамрин ва дарс мебинем. Ташаккури устод. Устод мебинем ки як устоди дигарам ҳамроҳи шумо аст. мегуфтем ки вай устод опит гуфтем ба забони русӣ, опиташ ба хиёлам калонтар аст. бале бале. мо дар ин толори варзиши кони гурд 4 сол мешавад ки дар ин ҷо ҳамин ду гурӯҳ дарс метем бо якҷоягӣ. мураббӣ устод Набиев Ҳабибулло ҳастанд. он кас бо таҷрибаашон зиёдтар ҳастанд. онҳо дар болои сари мо мисол имрӯз ҷои нофаҳмоӣ мешавад, ягон чизе ки мисол мо намефаҳмем ба мо мефаҳмонанд. ва дукаса мо дар ҳамин ҷо кор кардем бо якҷоягӣ. устод Набиев Ҳабибулло мо дар ҳамин тӯли 4 сол тақрибан 15 та чемпиони ҷумҳурӣ дорем ва чемпиони берун аз ҷумҳурӣ. нав дар давлати ҷумҳурии Қазоқистон рафтем. дар он ҷо бо 3 та медали тилло баргаштем бо дастгирии ҳамин мураббии Набиев Ҳабибулло мебошанд. Ташаккури устод. устоди азиз, як саволи дигар мехоҳам битим шумо да ки ин савол бисёр ҳам муҳим аст. гӯштини тарзи озод аз ҷудо аз дигар намуд гӯштинҳо бисёр ҳастанд. ба кадом приёмҳо фарқ мекунанд? дар чӣ намуд приёмҳоро дар чемпионатҳо истифода бурдан мумкин аст, чӣ намуд приёмҳоро не? байни гӯштини тарзи озод, гӯштини самбо ва гӯштини ҷудо фарқ дар либосҳо ҳам ҳастанд, дар усулҳо ҳам. дар намуди гӯштини ҷудо мисол пӯшокҳошон ҳастанд, кимано мегем ва пироҳаношон мисол халатӣ ҳастанд мепӯшанд. аймо пироҳанмо мисол трико ба забони русӣ меган ва хеле часпидагӣ ҳастанд. бинем ки формҳошон фарқ мекунанд ва усулҳошон номошон ҳархела ҳастанд. лекин ҳамун гӯштино мисол ҳалуки байн ҳама ҳамун приёмое ки дар гӯштини тарзи озод ҳам ҳастанд, дар ҷудо ҳам ҳардушон истифода бурда мешаванд. фарқият дар ҳамун қонуну қоидааш ҳастад ки мисол дар гӯштини волне, гӯштини тарзи озод проход мекунанд, мисол дуромадан ба ҳарди почо, ай почо қапидан, мисол чикор мекунӣ намекунӣ, ҳарифи худро бояд биғалтунӣ, мисол имтиёз бигирӣ. хел мисол чизо доранд, қонуну қоида доранд. дар гӯштини тарзи озод мисол баливой кардан, дасти поча ла додан хел чизо мумкин нест. ташаккури зиёд. дӯстон, аз устод хоҳиш мекунем ки ҳамин гапҳое гуфт, ҳамин приёмҳое ки ба мо шумо гуфт, хоҳиш мекунем ки ба мо ҳамин приёмҳоро озод нишон диҳанд. хеле ки шумо дестем шогирдони устод разминка кардестам ва гуфт ба забони русӣ гирем. аз устод хоҳиш мекунем ки барои мо якчанд минут вақт ба забони русия мудилят кунанд ва якчанд приёмҳо барои мо нишон диҳанд ки чӣ намуд приёмҳои асосӣ дар гӯштини озод аст, яъне дар Бойни Барба. пеш аз оне ки мисол мо бояд ягон усула барои шумо бинозем. шумо бояд ки як 5-10 дақиқа ақаллан бояд ки худатонро гарм кунем, обутоб мисол омода бошем барои
ягон усулро нишон додам. барои рад нахӯрдан дӯстон Ҳатман. бизати мурадкор аст. Аммо тайёрем ҳамаш барои хотири шумо марҳамат бинен бачаҳоро дастгирӣ кунем. Дӯстони азиз, марҳамат бинен ки бачаҳо чӣ кар меҳнат кардестанд ва дар мобайни ҳамаи одамое ки машқ кардестанд чемпионҳои бисёр чемпионҳое ки ба медали тилло баргаштагиам ба медали бирюзӣ баргаштагиам дар мобайни ҳамаи инҳо ҳастанд. сар мекунем бачаҳо 15 минут разминка мекунем аз якчанд усул аз устод хоҳиш мекунем ки барои мо шумо нишон медиҳад. یک، دو، سه. چهار. شمیخان بخصوص مفهومش دایجان سو دایجان چند دعوت اینه دکاس Хорошо. Я кичке надо бина. Че молоим шуме ки хуш ҳамо мегӯ результат таки айвес ресмика ҳамин зали мо тоқа чак хеле амал охир мо мегем 18 миллион дӯстони азиз хеле ки мо ваъда дода будем хеле ки устод хоҳиш кардем ки якчанд усулҳои намуди варзишро ба мо нишон диҳад устодам розӣ шудан ташаккури зиёд мекунем ҳозир мо барои шумо аз ҳама приёмҳои осонша нишон медиҳем ки аз чӣ сар кардан дар кор бо ҳамроҳи устод рафтем бачаҳо. дар гӯштини тарзи озод мисол ҳолате ки мисол гӯштингир мебирояд бояд ки қоматаш хам боша қомати гӯштингир бояд ки хам боша михел як подшат пеш яташ қафо ана михел дастатамон ана михел сарта бардор михел ки бояд гӯштин бигирем мисол дар гӯштини зудо ҳолати росто гӯштин мегирам дамо мо бояд ки хам бестем ана михел кор кунем инаҳа я дастам мисол меёрам дар пиши гардан мемон та мисол михел кор кардан мегирем ки ин хел боша ҳарди почат хела неста о ана михел мо вақте ки як варзишгар меояд мехоҳад ки гӯштини тарзи озод ёд бигирад мо аввал усулҳои осон аст зина ба зина ба он нишон метем ба ам хел рафта вақте ки таҷрибаи гӯштингирӣ машқиниш зиёд мешавад тамринош баъд бо приёмҳои хинтара ба он мегзарем ҳозир мо приёми якум перевод кардан яъне ки даста мекашем ба тарафи худмон мегзарем бо ба хафои ҳарик даста перевод мекунем хафош як мисол ай ду тараф метавонӣ ки дар ҳамин ҳолат чикор кунӣ дастша перевод кунам мегзарам шуномша ҳамин шинондам хафош ки гузаштам ду имтиёз мегирӣ о инаме мисол гӯштин сар мешавад намихел стойка намихел перевод мекунам мешунонам ду бал ду имтиёз дама мешавад чор имтиёз 5 имтиёз аста ки ва мисол медурам проход ман проход медурам ҳамин хел бардоштам меёрам шуморо ҳамин хел ки задам ай осмон баланд бардошта задам 5 имтиёз мегирам мисол гия мельница биё мельница медурам и 4 бал 4 имтиёз дама мешавад бо ҳар ҳамин хел приёмо бисёранд дар намуди гӯштини тарзи озод бо ҳастай мисол нӯрок мекунам хафош мегзарам мешунонамша ду имтиёз бо дар ҳолати мисол баъзоно ки ғалда метунем ирамо чи накат кунем накат он намуди бразилӣ бошад ки ҷиу-ҷитсу дар партер меқапан местан дамо дар парти дар ҳолати зону кор кардан ғалат идӣ агар кор кардест аст ягон мисол
бача кор кардистай вақт дора ки 5 то 10 секунд дар партер гӯшти мегирад. Не ки кор накардисти меси 3 секунд 5 секунда метавонад оварчи бихезна бо ай ҳолати ҳамун росто бо гӯштина давом бутан. Дар гӯштини тарзи озод наврасон дар ду чӣ гӯштин мегиранд, ду период ба забони русӣ мегӯянд 2 минути 4 минут мешаванд. Метавонанд ки мисол дар 30 секунд ё ки 1 дақиқа бигири ҳарифа 10-0, яъне 10 имтиёз гирифти, ҳариф ягона имтиёз нагирифт, озмоӣ манъ карда мешавад ва ғолибият нишон дода мешавад. Ё ки бо ҳисоби холҳо мешавад. Баъд мисол ба ҳолати туше, яъне ҳарифа ғалтонди 3 секунд агар қапидиш, 3 секунд ба пуш қапидиш, метавонӣ ки тамом дигар гӯштинро бубурӣ. خب تشکر زیاد استاد عزیز. این بود برنامه یک روز با چمپیون که با همراهی استاد گذروندیم. دوستان خیلی شما دیدین در این قفای ما، در این تون ما یا چمپیون های هستن که همه دیگه خیلی مهنت ها میکنن. چمپیون های رسپوبلیکا، چمپیون های شهری بیرون از جمهوری هم هستن. دوستان مرحمت خودتون نگاه کنید خیلی مهنت میکنن. تایاری برای مسابقه. دوستان باز یک گپ دیگر که تیاری همه این با مسابقه هست. استاد خیلی شما گفتید تیاری با مسابقه دیدستن. باز یک خیلی استاد میپرسیم که با چی در کجا میگذره مسابقه و چند نفر شما میرین استاد؟ مسابقه با نزدیکی سنه 21-22 سپتامبر در جمهوری قرقیزستان انا پانفیلسکی رایون است. در آنجا международный турнир، یعنی مسابقه بین‌المللی است. در اونجا دعوت شدگان ای دولت‌های روسیه، چچن، داغستانی میان، قزاقستان، ازبکستان و تاجیکستان در اونجا اشتراک میکنند. ما نصیب باشه که واضح تیاری دستیم برای همون مسابقه که رفته یگان نتیجه بلند بگیریم و با بسر بلند بار بگردیم. تشکر زیاد استاد. دعا میکنیم که برین بیاین جای یکما تاجیکستانی ما و شما را دوستان بردارن. و در آخر گفتنیم که خیلی خوب استاد خیلی که من خودم دیدم در اینجا چمپیون هایی هستن که هستن چمپیون هایی که شرایطی رفتن ندارن. دوستان شرایطی رفتن نیست. این گپ بسیار شما هم میدونین که بسیار شما هم در این نمودی ورزش ها بودین. از همین سبب مثال خیلی که من گفتم که همه حرکت ما برای پیشروی ورزش است، برای پیشروی نمی جوان‌ها از طرف کارمندان گلتیجی ما با شما وعده می‌کنیم که همین چمپیون‌های ورزشکارایی که چمپیونات میروند یک سورپرایز شون میکنیم. استاد انشالله که میبینه خودتون سورپرایز. و در آخر گفتنیم که کسانی که همین چمپیون‌ها را یاردم کردن میخوان، دستگیری کردن میخوان، نمره استاد هم میمونیم زنگ بزنیم بپرسینشون که چمپیونات در کجا میگذره. ممکن که شما در همون شهر باشه و برین تماشا کنیم جوانمردای تاجیکا. استاد همه اصولویاش خیلی که چی یاردمو در کارن استاد شما را میفهمونه. دوستان تشکر زیاد استاد یک بار دیگر و همه کسا با تشکر دعا میکنیم که همین چمپیونای ما برن جای یکما بگیرن بیان. دوستانی عزیز این بود برنامه یک روز با چمپیون. ما بودیم در مهمانی استادها که در گوشتین طرز آزاد یعنی والنی بربا بودیم. دوستان خیلی که شما دیدین مرحمت بینین به خریبی چمپیونات دارم بچه ها روز 21 خیلی که استاد گفت چمپیونات رفتنی اند و شرایط ندارن. دوستان کدام که یاردم کردن میخواین مرحمت یاردم کنین ورزشکارای تاجیکا. دوستان در برنامه آینده کدام نمودی ورزش رو کدام نمودی چمپیون رو دیدن میخواهید مرحمت در کامنتاری بنویسید.
барои моро дастгирӣ кардан дӯстон сиркаи камтариабдагия хабар бигирем. Дар канали мо обуна шавем ки ҳамин ке барномаҳои ҷои мо барои шумо мебарем ва бидонем ки мухлисои варзиш ҳастанд. Мо барои шумо ҳаракат кунем ки шумо биёед тамошо кунем. Дӯстон шумо дастгирии моро мекунем, мо дастгирии варзишгарои тоҷика. Воқеъ дар паноҳи худо бошем дӯстон. Дуо мекунем ки ҳамин чемпионое ки мо тайёрӣ дидесанд чемпионат мераванд, ҷои якума бигиранд ба ватани мо баргарданд. Бошем бачаҳако то барномаи дигар.